Салом алейкум ба ҳама он нафароне ки моро тамошо доранд. Шумо қарор доред дар канали Закovat TG ва ин видеои қисми дуюми омӯзиши кубик Рубик мебошад. Касоне ки аз видеои гузашта хабар доранд, мо дар он ҷо омӯхтем чӣ тавр дар тарафи сафед сохтани плюсро ва дар видеои навбатӣ мо меомӯзем давоми сохтани кубик Рубикро. Рафтем. дуюм коре ки мо бояд анҷом диҳем ин сохтани якум қатор ба пуррагӣ, яъне мо аллакай плюсро сохтем ва элементҳои кунҷиашро бояд ба ҷояш гузорем. Ана ҳамин тавр мо аллакай плюсро сохтем ва тарафи сафедро ба поён медорем. Дар аввал мо 4 кунҷи болоро аз назар мегузорем, то дар онҳо ягон элементе бошад ки дар он ранги сафед бошад. Ана ҳамин тавр. Айни замон мо танҳо як элементро мебинем ки дар он ранги сафед аст ва дар дигарҳояш нест. Дар ин ҳолат мо бояд чӣ кор кунем? Мо нигоҳ мекунем ранги сафед ва ду ранги дигар кадом рангҳоянд. Айни замон ин ранги сурх ва ранги кабуд. Ин маънои онро дорад ки ин элемент аз кунҷи рангҳои кабуд ва сурх аст, яъне аз ана ҳамин кунҷ. Фарқ надорад ин дар кадом ҳолат истодааст, ранги сафед аз кадом тараф истодааст. Мо ана ҳамин элементро оварда ба болои ана ҳамон кунҷе ки бояд онро ҷойгир кунем мегузорем ва мебинем ранги сурх, кабуд, сафед. Дар ин ҷо сурх, кабуд, сафед. Яъне мо донистем ки ин элемент маҳз аз ана ҳамин нуқта аст. Барои ин мо бояд чӣ кор кунем? Мо ҳамон алгоритме ки гуфтем, танҳо он алгоритмро иҷро мекунем ва худ автоматӣ ба ин ҷо меояд. Рост, чап, поён, рост, боло, чап, поён, рост, боло, чап, поён, рост, боло, чап, поён, рост, боло, чап, поён, рост. Мо ин амалро то он даме давом медиҳем ки ранги сафед то ба ҷояш омада наистад. Ва чӣ хеле ки мебинем ӯ омада дар ҷояш истод ва мо дигар тоб намедиҳем ин тарафро. Ва боз тарафи болоро аз назар мегузорем дар куҷо ранги сафед ҳаст. Ва мебинем ки дар ин ҷо ранги сафед ҳаст ва рангҳои дигар ин ранги норинҷӣ ва ранги сабз аст. Мо мекобем ранги норинҷӣ, сабз, сафед, яъне ӯ аз ана ҳамин нуқта аст. Мо ин элементро оварда ба болояш мегузорем ва ба болояш гузошта боз ҳамон алгоритмро иҷро мекунем. Боло, чап, поён, рост, боло, чап, поён, рост, боло, чап, поён, рост, боло, чап, поён, рост, боло, чап, поён, рост. Ва дидем ки ин элемент ҳам ба ҷояш омада расид. Ва боз болоро нигоҳ мекунем ва дидем ки ранги сафед, ранги норинҷӣ ва ранги кабуд. Мо поёнро мебинем, ана ҳамин нуқта аст. Ранги кабуд, норинҷӣ ва сафед. Яъне ин элементро оварда ба ҷояш мегузорем ба болои ана ҳамин нуқта ва ин амалро боз иҷро мекунем. Боло, чап, поён, рост, боло, чап, поён, рост, боло, чап, поён, рост, боло, чап, поён, рост, боло, чап, поён, рост. Ва чӣ хеле ки дидем, ӯ аллакай дар ҷояш истод. Хоб, мо расидем ба ҳолате ки дар кунҷҳои боло ягон элементеро намеёбем ки он ранги сафед дошта бошад. Дар ин ҳолат мо бояд чӣ кор кунем? Элементи сафед дар поён ҷойгир аст, вале ӯ ба таври нодуруст ҷойгир аст. Мо ана ҳамин тарафро боз ана ҳамин гуна медорем ва ҳамон алгоритмро боз иҷро мекунем як бор. Чап, поён, рост ва чӣ хеле ки дидем ин элемент ба боло баромад
ва боз ҳамон алгоритмро боз ҳамон корро иҷро мекунем. Боло чап поён рост. Ӯ аллакай ба ҷои худ омада истод. мо метавонем ба ҳолате рӯбарӯ шавем, ки ягон элементи сафед дар боло набошад ва инчунин дар поён ҳам ягон элементи сафед дар ҷояш нест. Ин маънои онро дорад, ки ҳамаи элементҳо дар поён ҷой гиранд, вале ба таври нодуруст. ин ягон мушкилӣ надорад. Мо ҳамон алгоритмро иҷро мекунем як бор ва ин элемент ба боло мебарояд ва инро иҷро мекунем, ҳамон алгоритмро ҷои худро мегирад. Ва инчунин барои дигар кунҷҳо овардем. ин амалро иҷро кардем ва ӯ ҷояшро гирифт. якум қатори мо омода аст. ва чӣ хеле ки дидем, осон мо якум қаторро сохтем. Фикр мекунам, ин ягон мушкилие надошт. баъди сохтани якум қатор мо бояд созем дуюм қаторро. мана ҳамин тавр. дуюм қаторро бояд рангҳояшро дар ҷояш гузорем. барои ин мо бояд чӣ кор кунем? Кубикро мо анахел медорем, ранги сафед аз поён, аз боло ранги зард. Мо дар элементҳои канории тарафи боло элементеро ҷустуҷӯ мекунем, ки ранги зард надошта бошад. Масалан, мо анамин элементро мегирем ва тавре мегузорем, ки ранги сабз ба анамин элементи мобайнӣ якхела бошанд. яъне чӣ тавр? Мо тоб медиҳем, тарафи болоро тоб медиҳем ва ана ҳамин тавр мо ин элементро мегузорем, яъне сабз бо сабз. ва нигоҳ мекунем, ки дар боло ранги сурх аст ва мо мебинем дар паҳлӯи ранги сабз ранги сурх ҷойгир аст ва мо бояд чӣ кор кунем дар ин ҳолат? Тарафи болоро тоб медиҳем ба муқобили ранги сурх, яъне агар дар боло кадом ранге бошад, мо ба муқобили ана ҳамон ранг тарафи болоро тоб медиҳем. ва як чизи муҳим аст, мо бояд дар ин ҷо донем, ба тарафи муқобил тоб медиҳем ва пиф-паф, он алгоритме ки мо омӯхтем, бо дасти чап иҷро мекунем. боло рост, поён чап. як бор иҷро кардем, кубикро як маротиба анамин гуна тоб медиҳем ва анамон алгоритмро боз ба дасти рост иҷро мекунем. боло чап поён рост. чӣ хеле ки дидем, ин элемент омада ба ҷои худаш истод. ва ҳоло якчанд маротиба мо ин амалро иҷро мекунем ва боварӣ дорам шумо ба осонӣ инро меомӯзед. мо дар боло ёфтем элементере, ки ранги зард надорад, яъне ин ранги кабуд ва сурх аст. мо меорем кабудро ба кабуд мегузорем ва дар боло ранги сурх аст. Яъне дар ин маврид ранги сурх аз тарафи чап не, балки аз тарафи рост ҷойгир аст. мо дар ин ҳолат бояд чӣ кор кунем? Тарафи болоро ба муқобили ранги сурх тоб медиҳем ва пифафро аз дасти рост оғоз мекунем. дар ҳолати гузашта мо аз чап сар карда будем, дар ин ҳолат аз рост. барои чӣ? Барои он ки ана ҳамин элемент дар тарафи рост ҷойгир аст. ана ҳамин элемент бояд дар ана ин ҷо ҷойгир шавад. барои ҳамин тарафи болоро тоб медиҳем ба муқобили рангаш ва аз тарафи рост оғоз мекунем пиф-паф. боло чап поён рост. ва кубикро мана ин хел тоб медиҳем ва ба дасти чап боз пиф-пафро иҷро мекунем. боло чап поён рост. ва чӣ хеле ки дидем, элемент дар ҷояш омада истод. ва боз нигоҳ мекунем. айни ҳол мо анамин элементро пайдо кардем ва меорем ба ҳолати дуруст, яъне анамин рангро ба ранги худаш оварда мемонем
ва чӣ кор мекунем? Мебинем ки ранги сабз дар куҷо ҷойгир аст. Дар тарафи рост не, балки дар тарафи чап. мо тарафи болоро ба муқобили ранги сабз тоб медиҳем. яъне ин элемент бояд дар ин ҷо истад. мо инро ба тарафи муқобилаш тоб медиҳем ва аз тарафи дасти чап пиф-пафро оғоз мекунем. Боло, рост, поён, чап. кубикро анхел тоб медиҳем ба дасти рост. Боло, чап, поён, рост. ва чӣ хеле дидем элемент дар ҷош омода истод. ва боз аз боло мо ҷустуҷӯ мекунем элементе ки ранги зард надорад. дар ин ҳолат мо пайдо кардем. ман ҳамин элементро ва ӯро ба ҷояш мегузорем, яъне анамин ранг ба хонаи худаш. ва дар боло ранги норинҷӣ аст. ранги норинҷӣ дар ин ҷо ҷойгир аст. мо тарафи болоро ба муқобили ранги норинҷӣ тоб медиҳем ва пиф-пафро аз дасти чап шурӯъ мекунем. Боло, рост, поён, чап. кубикро тоб медиҳем ба дасти рост. Боло, чап, поён, рост. ва чӣ хеле ки мебинем ҳама элементҳои қатори дуюм дар ҷояшон қарор гирифтанд. дар ин этап мо метавонем ба чунин ҳолате рӯбарӯ шавем ки элементҳои болоро мо ҳамашро аз назар мегузаронем ва ягон элементе намеёбем ки дар он ранги зард набошад. чӣ хеле ки мебинем ягонтоаш беранги зард нест. ва дар ин ҳолат чӣ кор мекунем? ин элемент дар ҷои худаш аст, валекин ба таври чапана истодааст. мо дар ин ҳолат бояд чӣ кор кунем? ҳамин элементро ҳамин гуна медорем, фарқ надорад ба тарафи дасти чап ё ин ки ба тарафи рост. ҳамон амале ки иҷро кардем боз иҷро мекунем, яъне пиф-паф ба дасти рост ва кубикро ҳамин гуна тоб медиҳем ва пиф-паф ба дасти чап. ва чӣ хеле ки мебинем элементи мо ба боло баромад. мана дар ин ҷо ҷойгир аст. ва чӣ хеле ки мо аллакай медонем ин элементро ба ҷояш мегузорем ва муқобили ранги болоаш тарафи болоро тоб медиҳем ва аз дасти рост шурӯъ мекунем. Боло, чап, поён, рост. то кубикро тоб додем ба дасти чап. Боло, рост, поён, чап. ва чӣ хеле ки мебинем ҳамаи элементҳо дар ҷояшанд. барои касоне ки дар ин этапҳо барои онҳо ягон мушкиле пеш омад, метавонанд ин видеоро аз сар тамошо карда хатогии худро пайдо кунанд. ва ба ҳамин қисми дуюми омӯзиши кубик рубик ба поён расид. хайр, во мехӯрем дар қисми сеюм.